ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рости хеле шод ҳастам ки айни ҳол шумо дар канали мо қарор доред ва видеои имрӯзаи моро тамошо карда истодаед. пеш аз оғози имрӯза видео ман мехоҳам якчанд дархоста ҷавоб диҳам. дӯстони азиз, дар бораи жидки абоё пурсида буданд. насиб худохоҳ ҳама солсони кабир равон. албатта ки мепурсам, ба навор мегирам. баъд дар бораи вай пурсида буданд бисёртар тамошобинони мо дар бораи курпачавориҳо. дар бораи курпачавориҳо ман видео дорум, тамошо кунед видеои ояндара. боқӣ бо мо бошед. видеои имрӯза оғоз меёбад. ана дӯстони азиз, чӣ хеле ки дархост карда буданд дар бораи вечерни платьяҳо, яъне куртаҳои вай барои шабнишинию, барои тӯю хелиҳо. ана бинед, инҷада куртаҳо 400 сомонӣ, 350 сомонӣ намуд куртаҳо. инаи сафеду инаи сиёҳу ё ино туркӣ ҳастанд. ҳамаи дар фурӯш ҳаст дар дарвозаи 4-уми корвон, дар 2-ум 3-ум ряд. ана марҳамат тамошо кунед. ана ин тарафдам ҳаст, ино 350 сомон нархошон. ина русалка духтагиай. ана қафоша бинед, ана сиёҳа шлеф дора, ба тур шлеф дора. бисёре аз духтарако хоҳиш карда буданд. аз сабаб имрӯз ман куртора ба навор гирифта истам. афсус ки ози вая иҷа торикай, рӯшноӣ камтарай, хушрун наомадай платьёна. ино 300 сомонӣ платьёи дарози то замин. аз ино ҳастай. моделёш ҳар хелай, фасоношам бинед чӣ хелай. бинед дӯстони азиз, размерои анамин платьё то размерои 50-48 ҳастай. ана марҳамат тамошо кунед. ана кабутам бинед чӣ хелай хушрӯвай. баъд ана золотистый цвета бинед, пушташ бабочка дора. и платьёи вечерни. ино нархошон 350-400 сомон. марҳамат. касое ки пурсон шуда будед, тамошо кунед, бинед, баъд омада мустақилона харидорӣ кунед. и 4-ум дарвозаи корвон, тарафи мираш, 2-ум 3-ум ряд. ана ин тарафа бинед. ана инҷадам чиқа платьёи хушрӯвай 300 сомонӣ. ана инҷа бинед. ино дар боло ҳастанд. барои ҳавай намеша ки аз наздик ма ба шумо ба навор бигирам, вале то қадри имкон инора ма ба навор гирифта истодам, то ин ки шумо бинеду каме ҳам бошад аз нархҳои ҳамино бохабар шавед. ана ино аз зону поён ҳастанд. дароз неву аз зону поён. дарозии ҳамино ино 300 сомонӣ. дар инҷа ин намуд ҳастай 350 сомонӣ. чанд рангош, чанд моделош. бинед чӣ хел хушрӯвай, розовию сурх. ина марҳамат. шахсоне пурсон шуда буде. бинед платьяҳои вечерни ё дароза. иёра бинед, и аз тагиш чихол дора, баъд аз болош гипюрай. бисёр ҳам хушрӯ. ино истеҳсоли бишкекан. ана и сиёҳ хушрӯвай. ана миям нағзай 300 сомон нархаш дӯстони азиз. ана дар инҷа бо ҳаст абаяҳо дӯстони азиз. тамошо кунед, бинед. ино абаяҳо 350, 300 нархош. инҷа да бинед чӣ хел бисёранд. ино ҳамаш бишкекан. истеҳсоли бишкекай. ана за ин тараф бинед. размерои абаяҳо то размерои 54 шумо пайдо карда метавонед. ана ин намудошам ҳаст
чанд намуд дора ҳами абаяҳо 300-350 сум. Ана ин намудо ваянт киртои дароз платиҳо ҳастанд. Ино нархушон 250 сомонӣ. Якташ хеле лодочкаи пеш, якташ декольтеяй мифасони духтуш. Баъдан инҷа бо дигар намуд абаяҳо ҳастай 300 сомонӣ. хоҳишмандон метавонед ки омада харидорӣ кунед. Яма намун чорум дарозаи корвонай дуюм сеюм рядаш. абаяҳо ҳар хел фасон кати ороиш дода шудагиай, ҳар хел чӣ дора дизайн дора. Якбор бинед, ҳар хел модел дора. Поёнша бинед, баъзеош поёнош турай, мисол баъзеи дигашам хе примояй. Остиношама инчунин бинед, анаям остинаш чихе хушрувай абаяра тураю баъд хе вай омадагиай, кушод омадагиай. хулоса ана тамошо кунед. баъд касонеда ки маҳфуз шид омада харидорӣ намоед. анамин намуд абаяҳора ки байни ҳамин бонувони мо имсол хеле дар мод аст. чӣ хеле ки мегӯянд модда шидагӣ ҳастай ҳамин намуд абаяҳо. ози бисёриҳо аз анамин харидорӣ карда истодаанд. на марҳамат тамошо кунед. ҳамаш рангҳои сиёҳанд. баъдан ин намуд ҳастай ё бинед дӯстони азиз, ино вайш духтуш ранги литучи мешай кардиган 250 сомонӣ нархҳои ино. касое ки мехоҳед омада масалан аз анаминҷа мисол харидорӣ кунед. дар ду ранг ҳастай, якташ сери, якташ сиёҳай, якташ сери, якташ сиёҳай. ана ин тарафа бинед бо абаяҳои дигаргуна ҳастай. шумо метавонед аз анамино ҳам омада гиред. ин тараф халат ҳастай. халато 200 сомонӣ, 200 сомонӣ ай халато. аҷа бо рубашкои туркӣ ҳастай. аз ин халата моделош чанд намудай. ана инҷа бо платиҳои кӯтоҳтаракаш дӯстони азиз 150 сомонӣ анаи платиҳо вечерни дар се ранг ҳастай. ана шахсоне ки хоҳишманданд марҳамат омада харидорӣ кунанд. и панҷдум дарвозаи корвон дуюм рядай. ана ин намуд кожинкаҳо ҳастай. касое ки хоҳишмандед анамин намудош 100 сомониам. аз ин 3-4 ранг дора. марҳабат. анаи дигар намуде ки варадник дора ино 160 сомониам дӯстони азиз. размерои ё то размерои 46-48 ҳаст. на марҳабат шахсоне ки мехоҳанд омада харидорӣ кунанд. ана ин намуд джинс ҳастай 160 сомон. капюшонаш ҳуй мешавад, мисол ҷудо мешавад. баъд анаи кожинкора тамошо кунед дӯстони азиз 140 сомонӣ, 160 сомонӣ. ҳамин намуд кожинкаҳо размерои то размерои 48-46 ай размери калон. якчанд амин подписчик ки мо хоҳиш карда буд дар бораи намин кожинкаҳо пурсон шуда буд. ана марҳамат тамошо кунед дӯсти азиз. агар тамошо дошта бошед имрӯза видеоро. дар ин ҷо инчунин ана ин намуд рубашкаҳои туркӣ ҳастай. ин рубашкаҳо то размерои 48 дора. ино туркиян нархошон 100 сомон дӯстони азиз. ям анамун ҳамано дар анамун панҷум дарвозаи корвон якум дуюм ряд. дӯстони азиз имрӯза видеои мо ба поён мерасад. то қадри имкон ӯ дархостҳое ки шумо карда будед ма ба навор гирифтам. ҳамаи ӯ нархҳое ки пурсон шуда будед ма пешниҳод кардам. ва дар оянда бисёри хоҳишое ки доред, дархостҳое ки ҳаст, ма кӯшиш мекунам ки вай дархостҳоам ба ҷо биёрам, ба навор бигирам, баъд ба шумо фаҳмонам. якчанд хоҳише ки ҳаст ма дар назар дорум. камакак интизор шавед дӯстони азиз ва амин ки имкон шава ма албатта ки ҳамон чизои шумо гуфтагира пешниҳод мекунам. ана беруна бинед чӣ хел борон боридааста. як ҳафта боз
анамин хел боронай дар Тоҷикистон. ҳози соат аллакай 12 шудагиай. Бисёриё талабои мактаб рафтаистанд. саҳар хона бисёршо аллакай ҷавоб шидан ба хона ба хона. خلاصه نتماشا کنید بارون کسی که پرسیده بود که از انمی پتوشکانی ما گفته بود که بارونای وطن یاد کرده. من بینید چقدر بارون باریده است دوستان عزیز.